дӯстони азиз, ҳар як видеое ки дар канали мо вуҷуд дорад, ягонтаи онҳо филми тахайюлӣ нест. ҳамаи онҳо дар ҳақиқат рух додааст. баъдан аз рӯи нақли шоҳидони ҳамон ҳодиса, филми ҳуҷҷатӣ ба навор гирифтаанд. ба мисли филмҳои ҷанги бузурги ватанӣ, филми Титаник ва ба ҳаминҳо монанд. соли 1923 вокзали роҳи оҳани Сибуя, шаҳри Токио. сагчаи гумшудае дар дохили одамони зиёд соҳиби худро меҷуст. тасодуфан ин сагчаро марде бо номи Хидесабуро ёфт мекунад. Хидесабуро дар он сол профессори университети Токио оид ба санъат буд. ин мард ҳангоме ки аз кор бармегашт, дар вокзали роҳи оҳан ин сагчаро дид ва ба сагча нигариста фаҳмид ки ин саги кӯчагӣ нест. ҳатман ин саг соҳибе дорад, чунки бисёр тоза ва дар гарданаш овеза дошт. профессор Хидесабуро дарҳол аз пайи кофтани соҳиби ӯ шуд. онҳо дар вокзал каме интизор шуданд, лекин аз сабабе ки шаб шуда буд, касеро ёфт накарданд. Хидесабуро ба хулосае меояд ки сагчаро имшаб ба хонааш мебарад, пагоҳ аз пайи кофтани соҳиби ӯ мешавад. завҷаи профессор барои нигоҳ доштани ҳайвон дар хона бисёр зид буд. аммо профессор ба завҷааш ваъда медиҳад ки пагоҳ соҳибашро ёфта сагро месупорад. худи профессор Хидесабуро сагро бисёр дӯст медошт. ҳатто дар ҳаёти худ 7 сагро калон карда тарбия дода буд. лекин аз сабабе ки завҷааш зид буд, ҳамаи он сагҳоро ба дигарон супорид. рӯзи дигар барвақт профессор ба вокзал рафта, аз кормандони вокзал пурсид, шояд ягон шахсе барои суроғи ин сагча омадааст. аммо кормандони вокзал гуфтанд ки ягон шахсе сагеро напурсидааст. профессор намедонист чӣ кор кунад. сагро ба хонааш барад, завҷааш зид аст. дар кӯча партояд, дилаш намешавад. Хидесабуро ба хулосае омад ки ин сагчаро имрӯз бо худ ба кор мебарад. профессор кор мекард, ба шогирдони худ таълим медод. сагча бошад дар байни онҳо болову поён рафтуомад мекард. вақте ки соҳиби аслии ин сагчаро ёфт накарданд, завҷаи профессор барои ёфтани соҳиби дигаре барои ин сагча дар коғазҳо эълон чоп кард. мақсади ягонаи ин зан ҳамин буд ки ин саг бояд аз ин хона равад. худи профессор ин сагро бисёр дӯст дошта буд ва намехост ки ӯро ба касе диҳад. профессор ноилоҷ коғазҳои чопкардаи занашро гирифта дар вокзал ва истгоҳҳо мечаспонид. то пайдо шудани соҳиби нав ба ӯ ном гузошт: Хаттико. хатти аз забони японӣ тарҷумааш 8 мешавад. барои чӣ хатти, яъне 8? барои он ки ин 8-ум саги профессор буд. рӯз ба рӯз меҳри профессор ба Хаттико зиёд мешуд. онҳо якҷо филм тамошо мекарданд, бозӣ мекарданд. парода, яъне зоти ин сагро Акита ном мебаранд. баъдан зани профессор дид ки шавҳараш бисёр дилбастааст ба Хаттико. аз ҳамин сабаб дигар барои мондани Хаттико дар хона зид набаромад ва касе ки барои гирифтани Хаттико аз эълон занг мезад, ба онҳо мегуфт ки сагро аллакай супоридаанд. Алло? Нет, щенка уже забрали. Да. Да, мне ужасно жаль. хатти калон шуд ва доим аз пушти профессор мегашт.
ҳангоме ки профессор ба кор мерафт, хати намехост аз соҳиби дӯстдоштааш ҷудо шавад ва аз паси ӯ пинҳонӣ то вокзали роҳи оҳан мерафт. профессор чандин маротиба ӯро аз вокзал ба хона овард. аз ҳамин сабаб доим ба кор дер мемонд. вақте аз кор баргаштани профессор, хатико овози сигнали қатораро мешунид ва дарҳол аз хона баромада барои истиқболи соҳиби дӯстдоштааш мерафт. дар назди дари вокзал интизори баромадани ӯ мешуд. Эй, Хати! Привет, молодец. Привет! Ты как тут оказался? аз ин пас ҳар саҳар хатти соҳиби дӯстдори худро то вокзал гусел карда ба хона бармегашт. бегоҳ мешуд дар вақту соати муайяншуда барои истиқболи ӯ ба вокзал меомад. ҳамин хел моҳҳо ва солҳо паси сар шуд. профессор ба он дараҷа рафиқи вафодори худро дӯст дошта буд, ки ҳатто ӯро хобонда баданашро массаж мекард. рӯзе аз рӯзҳо профессор аз хона баромада ба сӯи кор мерафт. одатан хатико ӯро ҳар саҳар дар назди дарвоза интизор шуда то вокзал гусел мекард. аммо ин саҳар хатико намехоҳад соҳиби худро гусел кунад. профессор аз ин рафтори хатико дар тааҷҷуб монд ва фикр кард, ки шояд ӯ бемор шуда бошад. хатико акос зада дар ҷои худ бетоқатона давр мезад. шояд намехост, ки соҳибаш имрӯз ба кор равад. вақте ки профессор дид хатико хоҳиши рафтан надорад, худаш аз дар баромада аз пайи кораш шуд. профессор то расидан ба вокзал зуд ба пушташ нигоҳ мекард. боварӣ дошт, ки рафиқи вафодораш аз паяш меояд ва фикраш хато набуд. хати омад. профессор намедонист, ки ин охирин дидори онҳо мешавад. хати имрӯз бисёр рафторҳои аҷиб дошт. гӯё чизеро ҳис мекард. ин саги бовафо соҳиби дӯстдору вафодори худро охирон бор ба кор гусел кард. профессор худесабуро уенно рӯзи 21 майи соли 1925 ҳангоме ки ба шогирдонаш дарс мегуфт, аз бемории сактаи дил афтида аз олам даргузашт. хатико аз марги соҳибаш бехабар буд. чун ҳарвақта соати 5 бегоҳ дар назди дари вокзал соҳиби худро интизор буд ва намедонист, ки ӯ дигар ҳеҷ гоҳ аз ин дар намебарояд. шаб бевақт шуд. хати то ҳол дар ҳавои сард мунтазири профессор буд. яке аз наздикони профессор медонист, ки хати дар вокзал мунтазири соҳибаш аст ва омада ӯро ба хона бурд. рӯзи дигар оилаи профессор ва наздиконаш ба маросими дафн рафтанд.
хате ки ҳеҷ чизро намефаҳмид ва намедонист, аз хона баромада ба назди дари вокзали роҳи оҳан рафт ба умеди он ки шояд соҳиби дӯстдору вафодораш аз дари вокзал мебарояд. аммо мутаассифона интизории ӯ беҳуда буд. Послушай, не нужно больше ждать его. Он не вернется. Хорошо, Хати. Ты лучше знаешь, что делать. баъди марги профессор оилааш ба дигар шаҳр мекӯчанд. хати кору духтари профессор бо худ мегирад. лекин хати дар манзили нав унс гирифта наметавонист. ӯ бисьёр профессорро пазмон шуда буд. аз ҳамин сабаб аз хона гурехта боз ба ҳамон вокзали роҳи оҳан меравад. хати дар ҷои ҳарвақтаи худ нишаста боз интизори соҳибаш мешавад. одамони гирду атроф ҳолати ӯро фаҳмида ба ӯ хӯрок медоданд, аммо хати ба хӯроки овардаи онҳо аҳамияте намедод. тамоми фикру диққаташ ба дари он вокзал буд. ҳафтаҳо, моҳҳо ва солҳо паси сар шуданд. хати як қадам аз назди дари вокзал дур намерафт. умедвор буд ки соҳибаш аз кор баргашта ба назди ӯ меояд. фақат шабҳо барои худ ягон ҷои гарме меёфт. ده سال گذشت. بعد 10 سال زوجه پروفسور برای زیارت مزار شوهرش از دیگر شهر می آید. بعد زیارت کردن می خواهد که باز به شهر خود برگردد. هنگام برگشتن در وокзали роҳи оҳан бинед бо чӣ вомехӯрад. Хати. Хати. О, старина, ты до сих пор ждешь. Хороший мальчик. Все верно. Можно мне с тобой подождать следующий поезд? Да. Спасибо. Хати. дар муддати 10 сол хати ягон маротиба ба дӯстии худашу соҳибаш хиёнат накард, то охир ба соҳиби дӯстдору рафиқи ягонааш вафодор монд. шаби 8 марти соли 1935
хатико дӯсти боэътимоду вафодори профессор охирон бор чашмашро пӯшид ва дар ҳасрату интизории соҳиби дӯстдору ягонааш бо ормон аз дунё даргузашт. давлати Япония дар назди вокзали роҳи оҳани Сибуя, шаҳри Токио, ҳайкали ин саги бовафоро гузошт. то имрӯз бисёре аз сайёҳон маҳз барои дидани ҳайкали хаттӣ ба шаҳри Токио мераванд. дӯстони азиз, ин саргузашт бояд ки барои мо дарс шавад. дар ин дунё ҳадди ақал ба қадри меҳрубонии наздикони худ расем ва онҳоро аз худ наранҷонем. агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, обуна шудану лайк монданро фаромӯш накунед. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.